минбад барои нашри мавзӯъҳо ё ин ки наворҳои видеоии исломӣ дар саҳифаи сомонаи иҷтимоии худ ки ба исломи тоҷикӣ мувофиқат намекунад ба сафедкунии фаъолияти террористӣ ва экстремистӣ баробар мебошад инчунин шахсе ки чунин маводҳоро нашр мекунад аз се то пнзд сол аз озодӣ маҳрум мегардад ба кодекси ҷиноии тоҷикистон тағйирот дароварда шуд мувофиқи тағйирот акнун барои сафедкунии оммавии фаъолияти террористӣ ва экстремистӣ суд хоҳад шуд нақшаи тағйирот ба кодекс аз тарафи президенти тоҷикистон санаи 14д ноябр ба имзо расидааст ҳоло моддаи 179 прс даъвати оммавӣ барои содир намудани амалиётҳои террористӣ ва ё ки сафедкунии оммавии фаъолияти террористӣ буда моддаи 37 пр 1 даъвати оммавӣ барои содир намудани амалиётҳои экстремистӣ ва ё ки сафедкунии оммавӣ фаъолияти экстремистӣ мебошад таҳлилгар фаридун ҳодизода дар суҳбат бо радиои озодӣ қайд намуд ки ҳатто созмони милали муттаҳид ба истилоҳҳои терроризм ва экстремизм таърифи дақиқ надодааст аввало ба таърифи сафедкунии оммавӣ фаъолияти террористӣ ва экстремистӣ равшанӣ бояд даровард ҳуқуқшиносони тоҷик пешгӯӣ мекунанд ки ба мафҳуми сафедкунии оммавии фаъолияти террористӣ ва экстремистӣ аз тарафи режим таърифи хеле васее дода шудааст ин барои режими раҳмон оиди ҷаззодиҳӣ шахсоне ки нисбати режим норизогӣ мекунанд ё ин ки даъвати исломиро тарафдорӣ мекунанд имконоти фароҳам месозад